ассалому алайкум бинандагони ҳамешагии телевизиони варзиш. барномаи фат аст ки чун ҳамешагӣ дар ҳамин вақту соат манзури шумо мегардад ва дар барномаи имрӯза мо таваҷҷӯҳ мекунем ба натиҷаи бозиҳои даври даҳуми лигаи якум. тими Исфара ду давр пайҳам мешавад ки ғалаба карда наметавонад. дар даври ҳаштум Исфара Сарои Камарро мағлуб карда буд. баъдан аз Ҳулбук дар сафар ва дар майдони худ аз ваҳдат ноком шуд. ин натиҷаҳо ба Исфара нагузоштанд то ин ки ба тимҳои Панҷшер ва Эсхата наздик шавад ва айни ҳол Исфара дар зинаи панҷум қарор дорад. бозии марказии даври даҳум ин рақобати Панҷшер бо Ҳулбук ба ҳисоб мерафт. қабл аз оғози дидор Панҷшер бо 14 имтиёз дар мақоми шашум буд ва Ҳулбук бошад дар зинаи сеюм бо дарёфти 16 хол қарор дошт. биёед акнун бубинем ки дидори Панҷшер ва Ҳулбук бо кадом натиҷа хатм гардид. дар доираи даври даҳуми лига якуми мамлакат миёни ҷуфтҳои дигар дастаҳои Панҷшер ва Ҳулбук бо ҳам рақобат анҷом доданд. бозии дастаҳои мазкур дар ноҳияи Ҷалолиддини Балхӣ доир гардид ва Ҳулбуки Восе дар ин дидор ҳамчун дастаи авлӣ, яъне дастаи бартар ба бозӣ омада буд, чунки як зина болотар аз дастаи Панҷшер дар ҷадвали лига якуми мамлакат қарор дошт ин даста. хуб, қабл аз бозӣ дастаи Ҳулбук дар зинаи сеюм буд ва Панҷшери Ҷалолиддини Балхӣ дар зинаи чаҳорум қарор дошт. рақобати имрӯза танҳо ба хотири ишғоли мавқеи сеюм буд, яъне дастае ки дастаи сеюме гардид дар лигаи якуми мамлакат. бозии дастаҳо бисёрам бо як ҷӯшу хуруши хоса сурат гирифт аз дақиқаҳои нахуст ва футболбозуни дастаи мизбон дастаи Панҷшер дар рафти ин рақобат аз оғоз бениҳоят фаъол буданд ва ҳуҷумҳои пайдарҳами худро созмон дода метавонистанд. ҳоло ба яке аз ҳамлаҳое таваҷҷӯҳ мекунем ки дар дохили ҷаримагоҳ қоидаи бозӣ вайрон карда мешавад, аммо довари марказ ҳеҷ ишорае намекунад дар ин лаҳза ки қоидаи бозӣ вайрон шудааст ё на ва футболбозуни дастаи Панҷшер аз нав ба ҳуҷум мегузаранд. хуб, дар рафти ин рақобат чӣ гуна ки ман ишора кардам, ҳам футболбозуни дастаи Панҷшер ва ҳам футболбозуни дастаи Ҳулбук бениҳоят аз оғози бозӣ фаъол буданд ва дар ҳамлаҳо қарор доштанд пайваста ва футболбозуни дастаи Ҳулбук дар оғози рақобат то дақиқаи 20 се маротиба фурсати хуби голзанӣ доштанд, хусусан аз аксул ҳуҷумҳое ки ба миён меоварданд футболбозуни ин даста. ҳоло ба зарбаи кунҷӣ таваҷҷӯҳ мекунем. туп ба дохили ҷаримагоҳ равон карда мешавад, аммо бозам аз ин фурсат футболбозон истифода карда наметавонанд. мавҷи дуюми ҳуҷум пас аз ҳамон зарбаи кунҷӣ бозам ба миён меояд ва зарбаи нахуст ки хеле ҳам хавфнок буд ҷониби дарвозаи дастаи Панҷшер зада мешавад. яке аз ҳуҷумҳои навбатӣ дар иҷрои футболбозони Панҷшер ва зарба аз масофаи дур ҷониби дарвозаи хуб Шаҳбоз Хайруллозода равон карда мешавад, аммо дар ин ҳолат ба гол анҷом намеёбад туп ва баъдан ба задани гол даст меёбад Рустам Назаров аз ҳайати дастаи Панҷшер дар дақиқаи 26 рақобат. ӯ ҳисобро метавонад ки 1-0 намояд, аммо деле нагузашта аз ҳайати дастаи Ҳулбук Аваз Қамчинов ба задани гол даст меёбад ва ӯ ҳисобро 1-1 менамояд дар дақиқаи 38 рақобат. нимаи аввали бозӣ бо ҳисоби 1-1 ҷанбаст мешавад байни ҳарду даста ва рақобат бо ҳамин ҳисоб дар нимаи дуюм оғоз мегардад ва идома меёбад. ҳоло ба яке аз имкониятҳои навбатии футболбозуни дастаи Ҳулбук назар андохтем ки аз зарбаи ҷаримавӣ Аваз Қамчинов фурсати хуби зарбазанӣ дошт ҷониби дарвозаи рақиб, аммо муваффақ нагардид ва туп ба девори дифоӣ бархӯрд. нимаи дуюми рақобат оғоз мешавад, ҳисоб 1-1 аст байни дастаҳои Панҷшер ва Ҳулбук. умуман даври даҳум байни қариб ҳамаи дастаҳое ки дар ин мусобиқа, яъне дар лига якум бозӣ мекунанд, хеле ҷолиб сурат гирифт, хусусан Исфара ва Ваҳдат, Эсхата Сарои Камар 6-3 шуд бозиашон, Равшани Зафаробод ва Шоҳмансур 8-0 гардид ва хуб ҳосилот Моҳир 5-0, Равшани Кулобу Барқчӣ бошад 4-2. дар нимаи дуюми рақобат футболбозони Панҷшер дар оғоз имконияти хуби ба пеш баромадан доштанд ва туп ба девори
дифоӣ бархӯрд як маротиба навбати дигар ба сутуни дарвоза зад ва хуб се фурсати хуби голзании футболбозони Панчер аз байн рафт. Аммо ҳуҷумҳои пайвастаи дастаи мизбон ахиран дар дақиқаи 56-уми рақобат, яъне дар дақиқаи 11-уми нимаи дуюм самар овард ва Рустам Назаров голи дуюми худро дар рафти ин рақобат зад ва дубл анҷом дода бо ҳисоби 2-1 дастаи Панчерро пешсаф намуд. бозам бозӣ идома меёфт ва бозам футболбозони дастаи Панчер дар ҳамла қарор доштанд, пайваста ва кӯшиш мекарданд ки ҳуҷумҳои хавфноктарини худро созмон медиҳанд. ҳамин буд ки дар дақиқаи 58-уми рақобат пас аз як ҳамлаи бениҳоят хуб ба задани голи навбатии худ даст ёфтанд. ҳоло ма аз ҳамин ҳуҷумро мебинем. Партов ба дохили ҷаримагоҳ, зарба ҷониби дарвозаи Шаҳбоз Хайруллозода ва ту ба тури дарвоза ворид мешавад. Дар дақиқаи 58-уми рақобат ҳисоб 3-1 мешавад. Абдухалил Борунов муаллифи гол гардид дар ин ҳамла. пас аз ин гол футболбозони дастаи Ҳулбук таслим нашуданд ба рақиб ва кӯшиш карданд ки онҳо ҳам дар хатти ҳамла муваффақ бошанд. ҳоло ҳуҷумҳои навбатии дастаи бозам Панчерро мебинем ки чӣ тавр аз тариқи маркази майдон роҳандозӣ карда мешавад. дар нимаи дуюми рақобат хусусан баъди гузора шудани 25 дақиқа футболбозони Ҳулбук як ҳамлаи бениҳоят хавфноки дигарро созмон доданд ва капитани даста ба задани гол даст ёфт. хуб баъди оне ки ҳисоб 3-2 шуд, чандин фурсатҳои дигар буд, аммо ягон даста натавонистанд ки голи навбатии худро бизананд ва бо ҳисоби 3-2 бозӣ ба фоидаи дастаи Панчер ба анҷом расид. пас аз ин ғалаба дастаи Панчери Ҷалолиддини Балхӣ бо касби 17 имтиёз ба зинаи сеюм баромад. меҳмони Эсхата дар ин давр сароикамари ноҳияи 5 гардид. футболбозони сароикамар охирин бозии худро бо Панчер доир карда тавонистанд ки яке аз тимҳои пешсафи мусобиқаро бо ҳисоби 2-0 ноком созанд. Эсхата охирин бозии хонагии худро бо Барқчӣ доир кард ва бо ҳисоби 3-0 пирӯз шуд. биёед ба шарҳи бозии Эсхата ва сароикамар таваҷҷӯҳ мекунем. дар идомаи рақобатҳои даври даҳуми лигаи якуми футболи кишвар дастаи Эсхатаи шаҳри Хуҷанд дар майдони худ дастаи сароикамари ноҳияи 5-ро қабул кард. ин яке аз бозиҳои серголтарини даври мазкур ба ҳисоб меравад. дар умум мухлисоне ки албатта имкони тамошои шарҳу тавзеҳоти ин бозиро доранд метавонанд 9 голи задашуда дар ҷараёни бозӣ байни ин ду дастаро бубинанд. ҳамчунин дар даври мазкур бозӣ байни дастаҳои Равшани Зафаробод ва Шоҳмансур ҳам бисёр сергол буд ки дар ҷараёни он футболбозони Зафаробод 8-0 дар баробари ҳарифи худ пирӯзӣ ба даст оварданд. умуман ҷараёни ин бозӣ ба пуррагӣ бо бартарии футболбозони дастаи мизбон сипарӣ шуд. дар ҳайати ин даста аллакай дар дақиқаи 12 Рустам Сабуров бо як зарбаи дарвозакӯб берун аз ҷаримагоҳ ҳисобро мекушояд ки дар ин лаҳза ҳамон тавре ки шумо дида истодаед имкониятҳои зиёд буд барои футболбозони дигари дастаи Эсхата зарбаҳои аввали онҳоро муҳофизатгарони сароикамар кӯшиш кардан бартараф кунанд ва дар идома зарбаи бисёрам маҳкаму дақиқ аз сӯи Рустам Сабуров боис бар он мешавад ки ҳисоб кушода шавад. баъдан ба саҳнаи асосии ин рақобат Мубинҷон Муминов баромад, нафаре ки дар рафти ҳамин бозӣ ба задани 3 гол даст ёфт. футболбози мазкур ибтидо дар дақиқаи 15-уми рақобат баъд аз он ки ҳамдастаҳояш пеналти кор карданд онро ба самар расонид ва сипас дар идомаи рақобат инчунин дар дақиқаи 22 ҳам Мубинҷон Муминов ба задани як голи дигар даст меёбад ва голи ниҳоии ин бозиро ҳам дар дақиқаи 90-4 мас анамин бозигар ба ҳадаф расонид. чӣ тавре ки мебинед озодона аз пеналти зарбаро иҷро кард. дарвозабони сароикамар умуман ба самти туп ҷаҳишам накард, ӯ аллакай дер карда буд ва ҳамин тавр ҳисоб 2-0 мешавад дар 15 дақиқаи аввали бозӣ. баъдан Мубинҷон Муминов боз аз фурсати дигар истифода бурда ба задани голи сеюм даст ёфт. умуман бозиҳое ки дар мавсими кунунӣ пушти сар карда истодааст дастаи Эсхата аз он давлат медиҳанд ки ин даста албатта дар хатти ҳуҷум бисёр зарфиятҳои зиёд дорад, вале то бозӣ бар муқобили ҳарифи имрӯзааш онҳо дар ягон бозии қаблии худ 6 гол ба дарвозаи ҳарифон зада наметавонистанд. ин дафъа воқеан ҳам онҳо тавонистанд дарвозаи ҳарифро голборон кунанд ва умуман дар ҷараёни қисми якуми бозӣ аз сӯи футболбозони ин тим 4 гол зада шуд ки ба ғайр аз футболбозони дар боло номбар карданамон ҳамчунин дар ҳайати ин даста албатта
Бухориҷон Сангинбоев ҳам ба задани гол муваффақ шуд. дастаи сарои камар ки дар аксулҳуҷумҳо бахти худро меҷуст тавонист муваффақ шавад ва дар ҷараёни қисми якуми бозӣ футболбозони ин тим бо кӯшишҳои Акмалҷон Авазов дар дақиқаи 28 як гол заданд ва баъдан бо кӯшиши Соҳибҷон Ваҳобов дар дақиқаи 43 ба задани голи дуюми худ муваффақ мешаванд. ҳамон тавре ки мо шумо дида истодаем, ин голи Акмалҷон Авазов аст ки дар дақиқаи 28 ба ҳадаф расонид. Сарои камар яке аз бошгоҳҳои гӯем таърихан соҳибном дар футболи кишвар дониста мешавад. солҳои қаблӣ агар мухлисони синни солашон калон дар хотир дошта бошанд, иштирокчии дуюмии лигаи олии футболи кишвар буданд, футболбозони ноҳияи 5, аммо давоми солҳои охир ин дастаро мо дар лигаи олӣ намебинем, вале дар лигаи якум яке аз дастаҳои бисёр миёнаҳол ва гӯем доимо баҳри натиҷаи даркорӣ талош мекарда ба ҳисоб мераванд. Чӣ тавре ки дидед, дар идомаи рақобат футболбозони Эсхата дар қисми якум ҳисобро 4-2 карданд ва дар ҳамон лаҳза Бухориҷон Сангинбоев ба задани гол муваффақ шуд. қисми дуюми рақобат ҳам бисёр серҳуҷум аз ҳарду ҷониб сурат гирифт. футболбозони дастаи Эсхата 2 гол ва рақиб 1 гол ба ҳадаф расониданд. ана ҳамон ҳолате ки дар ҷараёни қисми якум буд, бинандагони арҷманд нисфи голҳои қисми якумро мо дар ҷараёни қисми дуюми бозӣ дидем. ҳарду дастаҳо ду маротиба камтар аз голҳое ки дар қисми якум ба ҳадаф расониданд дар ҷараёни қисми дуюми рақобат ба дарвозаҳои ҳамдигар ворид карданд. футболбозони дастаи Эсхата фаъол буданд бо кӯшиши Рустам Сабур нафаре ки ҳисобро кушод дар ҳамин бозӣ дар дақиқаи 54 футболбозони шаҳри Хуҷанд ба задани голи панҷуми худ муваффақ шуданд ва баъдан сарои камар ташаббусро ба даст гирифт ва чанд ҳуҷуми хавфнокро ҳам бо иштироки футболбозони ин тим дидем. аммо ба ғайр аз як голе ки онҳо дар дақиқаи 84 ворид карданд, дигар натавонистанд ҷаззобиятро ба бозӣ баргардонанд. албатта бозиҳои лигаи якуми футболи кишвар бисёр кушод сурат мегиранд. инҷо дастаҳо танҳо ба ҳуҷум бештар такя мекунанд ва аз ҳамин сабаб ам аст ки зуд хавфнок ва шумораи зиёди голҳо дар рафти рақобат байни ин дастаҳо дида мешавад ки аз як давр ба даври дигар мухлисоне ки имкони тамошо кардани лаҳзаҳои ҷолиби ин бозиҳоро доранд мебинанд ки чӣ гуна голҳои зиёд зада мешавад ва дар ҳамин давр бозӣ аз ҳама сер гол албатта байни дастаҳои Эсхата ва Сарои Камар буд ки дар варзишгоҳи Спартаки шаҳри Хуҷанд баргузор шуд ва 6-3 ба фоидаи дастаи Эсхатаи Хуҷанд хотима ёфт. Эсхата айни замон дар ҷадвали мусобиқа баъд аз Равшан ки садрнишини ягонаи ҷадвали мусобиқа мебошад дар ҷои дуюм аст ва футболбозони ин тим имкони хуби дар ҳамин мавқеъ албатта ҷамъбаст кардани бозиҳоро дар марҳилаи якуми чемпионат доранд. барои онҳо зарур аст ки боз як бозии дигар дар идомаи рақобатҳои албатта чемпионат доир кунанд. ҳамин тавр футболбозони дастаи Эсхата бо кӯшиши Баҳром мазарат бо кӯшиши Мубинҷон Муминов тавонистанд дар дақиқаи 90 ҷамъи 4 голи охирини худро ба ҳадаф расонанд. ҳисоби 6-3 шуд ва Эсхата бо ҳамин ҳисоб Сарои Камарро дар майдони худ торумор кард. пешсаф ва тими муддаӣ барои баромадан ба лигаи олӣ Равшани Кулоб қариб ки ба ягон дастаи лигаи якум раҳм намекунад. баъди омадани Наврӯз Рустамов хати ҳамлаи даста боз ҳам қавитар гардидааст. дар ду бозии охири худ Равшани Кулоб ба задани 10 гол даст ёфтааст. рақиби Равшан дар даври даҳум дастаи Барқшии шаҳри Ҳисор буд. дар бозии охирини худ Барқшӣ имконият пайдо кард ки бо натиҷаи 3-1 ҳосилотро ноком созад. дар доираи рақобатҳои даври даҳуми чемпионати Тоҷикистон миёни дастаҳои Лигаи якум дар варзишгоҳи марказии шаҳри Кулоб бошгоҳи Равшан меҳмононро аз шаҳри Ҳисор қабул кардани бошгоҳи Барқчиро баъси муддаи асосӣ барои пирӯзии футболбозони Равшани Кулоб ба майдон ворид шуданд, зеро ки бозигарони ин даста дар 9 даври рақобатҳо ҳамагӣ як маротиба мағлуб гардиданд ки он ҳам бошад аз дасти Панчари Ҷалолдини Балхӣ буд. дигар дар ҳамаи бозиҳои худ футболбозони ин даста бо як боварӣ ва эътимод аз худ тавонистанд ки ҳамаи рақибонро мағлуб намоянд. чун натиҷа дар 9 давр Равшани Кулоб бо касби 24 имтиёз дар садри ҷадвал қарор дорад. таъқибкунандаи асосии даста бошгоҳи Эсхатаи шаҳри Хуҷанд ба ҳисоб меравад ки 18 имтиёз дорад, яъне ки 6 имтиёз камтар. вазъияти Барқчӣ бошад каме нигаронкунанда аст. ин даста ки шумораи бештари
футболбозони он бозингарони ҷавон ва болои қад ҳастанд ва зери роҳбарии сармураббӣ ҳикматулло фузайлов баромад мекунанд. Дар ин мавсим ҳамагӣ 7 имтиёзро дар 9 давр касб карданд, яъне ки 2 маротиба пирӯзӣ ба даст оварданд ва 1 мусовӣ дар рақобатҳои ин даста ба қайд гирифта шудааст ва ҳамон ғалабаҳои худро Барқчӣ зидди Шоҳмансур ва ҳосилот ба даст овард. Хусусан ғалабаи охирин ин даста дар даври гузашта буд. муддати тӯлонӣ бошгоҳи Барқчӣ наметавонист ки 3 имтиёзро ба хазинаи худ ворид созад ва билохира пас аз пайваст шудани футболбозони нав ба даста ин бошгоҳ билохира тавонист ки зафар ҳам ёбад. Як мусовии дигарро бошад ин даста ғайриинтизор аз дастаи Панчери Ҷалолдини Балхӣ ситонид. Аз ибтидои рақобат футболбозони Равшани Кулоб фишор меоварданд ба дарвозаи Муҳаммадалӣ Раҳматуллоев. ҳатто як маротиба пас аз зарбаи Далер Чолов ту ба тири дарвоза бархӯрд ва дар хатти ҳуҷум хелон фаъол буданд ҳамлаварони дастаи Равшани Кулоб. Аз канори рости майдон Амирҷони Фаррухзод, аз канори чап Далер Чолов ва дар марказ Наврӯз Рустамов ки як маротиба Далер Чолов пас медиҳад ба Наврӯз Рустамов. Наврӯз Рустамов зарба иҷро мекунад ба дарвозаи холии Барқчӣ, аммо гол ба қайд гирифта намешавад, зеро ки Далер Чолов дар ҳоли пасдиҳӣ дар мавқеи офсайд қарор дошт ва аз ҳамин лиҳоз ҳам аз ҷониби истиҳоди доварон ин гол ба қайд гирифта нашуд. Дар қисмати аввал умуман ба пуррагӣ тӯбидоракунӣ ва ҳуҷумҳои пайдарпайӣ футболбозони Равшани Кулоб маҷбур месохтанд ки бозингарони Барқчӣ ҳарчи бештар ба иштибоҳ роҳ диҳанд ва ба голзанӣ ҳам чанд маротиба бозингарони Равшан наздик буданд. Аслан Барқчӣ дастаи камбаҳо дар ин мавсим ба ҳисоб меравад, зеро ки аз миёни 12 даста ин бошгоҳ дар зинаи 11 қарор дорад. Чун гуфтем 7 имтиёз ҳамагӣ касб кардааст. Танҳо як даста поинтар аз Барқчӣ мавқеъ ишғол кардааст, ки он ҳам бошад Шоҳмансури Душанбе аст ки як имтиёз дар хазинаи худ дорад. Ва Амирҷони Фаррухзод беҳтарин бозингари Лигаи Якуми мамлакат дар моҳи июл аз канори рости майдон бештару бештар ба ҳуҷум пайваст мешуд ва имкониятҳои хуби голзаниро барои ҳамдастагони худ фароҳам месозад. бо қадамҳои устувор Равшан ба самти Лигаи олӣ ҳаракат карда истодааст, зеро ки даста муддати тӯлонӣ дар Лигаи олӣ баромад намекард ва мухлисони сершумори ин бошгоҳ пазмони баромадҳои дастаи дӯстдоштаи худ гаштанд ва Равшан ба он бозие ки дар ин мавсими Лигаи Якум нишон медиҳад, бо боварӣ комил метавон гуфт ки дар Лигаи олии мамлакат ҳам рақобатпазир мегардад ва бозии бениҳоят дар сатҳи баландро роҳандозӣ кардааст сармураббии даста Ғайраталӣ Мирҳамадов. Як маротибаи дигар тӯб ба дарвозаи Муҳаммадалӣ Раҳматуллоев ворид мешавад, аммо ин дафъа низ доварон голро ба қайд намегиранд, зеро ки боз ҳам ҳолати нобозӣ буд. Дар хатти дарвозаи дастаи Равшани Кулоб Рустам Ризоев ҳунарнамоӣ мекунад. Капитани даста бозингари бо таҷриба ки 2 давр қабл тавонист ки як маҳорати воло нишон дода пирӯзии дастаи худро таъмин кунад, яъне ки ҳуҷумҳои бениҳоят зиёд роҳандозӣ шуда буд аз ҷониби футболбозони ҳосилот ба дарвозаи Равшани Кулоб, аммо ӯ тавонист ки чанд маротиба чунин гуна ҳуҷумҳои хавфнокро бартараф намояд. Он қадар ҳуҷумҳои Равшан зиёд буд ки онҳо наздик мешуданд дам ба дам ба голзанӣ ва ҳар як партофт, ҳар як ирсоли тӯб ба ҷаримагоҳи Барқчӣ метавонист ки бо гол ҳам хотима ёбад ва наздик ба ҷанбасти қисмати аввал бозингарони Равшан тавонистанд ки дарвозаи рақибро рахнаам кунанд. Як ҳуҷуми навбатӣ аз масофаи дур зарба иҷро карда мешавад, аммо тӯб аз майдон берун мешавад, зарбаи кунҷӣ таъин мегардад ва дар дохили ҷаримагоҳи Барқчӣ ҳамеша таваҷҷӯҳ ба Наврӯз Рустамов бештар буд, бозингаре ки дар оғози мавсим дар дастаи файзканди ноҳияи Восе дар Лигаи олӣ баромад мекард, аммо пас аз як муддати муайяни баромад кардан дар ин даста дигар бора бармегардад ба бошгоҳи азизи худ ба Равшани Кулоб ва дар дуюмин бозӣ пайҳам ӯ ба задани гол даст меёбад. Дар дидори гузашта зидди Равшани Зафаробод Наврӯз Рустамов 2 гол ба самара расонид ва беҳтарин бозингар дар майдон эътироф шуд. Дар ҳамон дидор Равшан бо ҳисоби 6-2 ғалабаро соҳиб шуд. Як аз чеҳраҳои дурахшони Равшани Кулоб дар ин ҳуҷум ҳам банд аст Амирҷони Фаррухзод, ки гуфта мешавад зиёде аз даставо мехоҳанд ки ӯро дар ҳайати дастаи худ бубинанд. Дастпарвари мактаби Равшани Кулоб аст. Дар мавсими гузашта дар ҳайати ҷавонони ин даста бозӣ мекард ва дар мусобиқаи Тоҷикистон байни ҳайатҳои ҷавонони бошгоҳҳои Лигаи олӣ ма аз ӯ беҳтарин футболбоз дониста шуд. Яъне ки дар аввалин мавсими худ дар сатҳи баланди бозикунӣ ӯ аллакай як футболи сифатан баландро дар майдон нишон медиҳад. Хатти ҳуҷуми Барқчӣ дар ин рақобат он қадар муваффақ набуд.
бозингарони даста кам ба ҳуҷум пайваст мешуданд ва дар ин ҳолат ба иштибоҳро медиҳанд ки аз масофаи дур билов баъдан зарба иҷро карда мешавад аз ҷониби Наврӯз Рустамов. Дар ин ҳолат ҳам ташаббусро ба даст мегирад ҳамлавари даста ва аз масофаи дур худ кӯшиш мекунад ки дарвозаи Муҳаммадалӣ Раҳматуллоевро рах накунад. Бо ҳисоби 1-0 қисми аввали ин рақобат ба анҷом мерасад ва ҳамон 15 дақиқаи танаффус як вақти муайяне буд барои сармураббиёни ҳарду дастаҳо ки суханҳои лозимаи худро ба шогирдонашон расонанд ва хусусан барои Ҳикматулло Фузайлов ки сармураббии дастаи Барқчӣ аст. Даста албатта ки мехост ки дар ин давр ҳам ҳадди ақалл як имтиёзро соҳиб шавад, аммо ин корро анҷом додан хело ҳам мушкил буд, зеро ки Равшани Кулоб қариб ки гуфтем дар ягон бозӣ имтиёз аз даст намедиҳад. Наврӯз Рустамов зарбаю ҷониби дарвоза пас аз оне ки чанд маротиба пайҳам бозингарони Барқчӣ натавонистанд ки тӯбро аз ҷаримагоҳи худ берон кунанд ва дар дақиқаи 50 ҳисоб 2-0 мешавад. Яъне ки дар ду бозӣ пайҳам Наврӯз Рустамов ду голи ба самар мерасонад ва ин омори олӣ аст, зеро ки дар файзканд Тоҳирҷон Муминов сармураббии бошгоҳи ноҳияи Восе Наврӯз Рустамовро аз сӯби надоштани интихоб дар хатти муҳофиза ҳамчун дифогари марказӣ истифода мебурд ки ин кори начандон дуруст аст. Аз ҳамон баромадҳои худ дар дастаи Равшани Кулоб ӯ бори дигар нишон медиҳад ки ӯ воқеан арзандаи будани ҳамлавари марказӣ аст. Дар дақиқаи 59 бошад Файзиддин Назаров дар ҳайати Барқчӣ таносуби тӯбҳоро камтар мекунад. 2-1 ҳисоби 2-1 як умедиам ҳосил кард ба дили футболбозони Барқчӣ ки дар идома онҳо тавонанд ки ҳадди ақалл як имтиёзро соҳиб шаванд, аммо на. Ҳамаги як дақиқа гузашт пас аз голи бозингарони Барқчӣ ва дарҳол футболбозони Равшан дар як аксул ҳамла тавонистанд ки рақибонро ҷазо бидиҳанд. Аз канори чапи майдон Наврӯз Рустамов партофти олӣ анҷом медиҳад ба ҷаримагоҳи Барқчӣ. Дар мавқеи зарбазанӣ пайдо мешавад Зокир Абдулхайров ва голи сеюми дастаи худро ба самар мерасонад. Яъне ки байни голҳои Файзиддин Назаров ва Зокир Абдулхайров ҳамагӣ як дақиқа гузашта буду халос. Яъне ки як дақиқа ҳисоб 2-1 монд дар намолавҳа. Аммо бо ин ҳам қаноат накарданд бозингарони Равшан. Дар идома онҳо ҳуҷумҳои бештари худро созмон медоданд ва пас аз ҳамаги 2 дақиқаи дигар, яъне ки пас аз голи Зокир Абдулхайров, Равшани Кулоб як ҳуҷуми навбатии худро роҳандозӣ мекунад. Наврӯз Рустамов бо партофт аз канори рости майдон меҷӯяд Амирҷони Фаррухзодро. Партофти Амирҷони Фаррухзод ба дохили ҷаримагоҳ ва муҳофизатгари марказии даста Ҳасан Рустамов, бародари Наврӯз Рустамов, голи чаҳоруми дастаи худро дар дақиқаи 62 ба самар мерасонад. Аслан дар ин мавсим Ҳасан Рустамов ҳам бозии хуб нишон дода истодааст, ба он нигоҳ накарда ки футболбозӣ солхӯрда аст ва таҷрибаи ғанӣ ҳам дорад ва иштироки футболбозони бо таҷриба дар дастаи Равшани Кулоб албатта як бартарии хосе ҳам мебахшад, зеро ки насли наврас, насли ҷавонон аз бозингарони бо таҷриба як чизи навро ҳам меомӯзанд ва маҳорати худро сайқал медиҳанд. Барқчӣ ҳам мехост ки ҳадди ақалл як голи тасаллубахши дигарро ба самар расонад. ин даста дар равзанаи гузаришҳо чанд бозингарро ба дастаи худ ҷалб кард, чун қайд кардем Сорбон Ғиёсов, Умедҷон Холиқов ва Ҳаким Ҳасанов дар ҳамроҳи бо Муҳаммади Буризод аз дастаи Локомотив Помир ба бошгоҳи Барқчӣ омаданд то ки вазъияти дастаро хубтар кунанд ва дар даври гузашта воқеан аз суда ин кор баромаданд. Даста тавонист ки бошгоҳи ҳосилотро мағлуб намояд ва соҳиби 3 имтиёзи навбатӣ шавад. Мушкили Барқчӣ дар он аст ки дар ҷадвали умумии мусобиқот ду даста нисбати он имтиёзҳои бештар дорад, яъне ки ду дастае ки наздиктар аст ба онҳо, аммо имтиёзҳои бештар ин Равшани Зафаробод аст ва ҳосилоти Фархор. Ин ду даста қабл аз оғози ин давр 10 имтиёзӣ доштанд, Барқчӣ бошад 7 имтиёз, яъне ки дар сурати пирӯзии Барқчӣ ва бохти Равшани Зафарободу ҳосилоти Фархор дар бозиҳои худ бо ҳисоби таносуби тӯбҳо Барқчӣ метавонист ки як бора ду зина болотар равад, аммо мушкили дар он буд ки зидди онҳо дар ин давр Равшани Кулоб бозӣ мекард. ин мавсими Лига якум аз ду марҳила иборат хоҳад буд. Барои ин як марҳилаи дигар аст барои Барқчӣ ки вазъи дастаро хубтар кунанд ва то ба хотимаи марҳилаи якум як даври дига ҳам ҳаст ки дар даври навбатӣ ки бозиҳояш аз 27 сар карда то рӯзи 28 август баргузор мегарданд. Барқчӣ дар хонаи худ бо Равшани Зафаробод бозӣ мекунад, бошгоҳи Равшани Кулоб бошад бо дастаи Моҳир. Бозии марказӣ аст албатта, рақобати Равшани Кулоб ва Моҳир. Ба ҳар сурат дар
қисмати ҷанбасти рақобат ба як ҳамоқад роҳ медиҳанд муҳофизатгарони равшани клуб ва муҳаммаҷон ризомов тавонист ки голи дуюми дастаи барқчиён ба сабар расонад. ҳамин тариқ ҳисоби 4-2 равшан дар даври даҳум пирӯзӣ бар барқчӣ ба даст меорад. дастаи барқчӣ яке аз дастаҳои хуби лига якум аст ки мо рости гап якум боре ки ман бозии дастаро тамошо дорем. беяд бачаҳо хуб бозӣ кардан дар қисми аввал ки бо ҳолатҳои голзанӣ ҳам доштанд ки метавонистанд ҳисоби бозиро тағйирот бикунанд. не ки хай мо хеле ки дар назди даста мақсад мондагие ки мо бояд ҳамаи бозиҳое ки дар пеш дорем дар даври якум мақсад ҳамин ки мо бояд ҳамаи бозиҳоамонро ғалаба кунем. бачаҳо аюдаи кор биромадан бозиро мо ғалаба кунем. барои мо ҳамаи бозиҳо зарур аст, барое ки мо дар назди даста мақсад мондагем. мо тайёрии хуб дидестем, бо кӯшиш мекунем ки бо се хола аз он ҷо баргардем, биёем бо ҳам мухлисои худамонро шод кунем, бозиро ғалаба кунем, марҳилаи аввалро дар ҷои якум ҷамъбаст кунем. бозӣ барои мо хеле душвор буд ва мо имкониятҳои хуби худро аз даст додем. мутаассифона имкониятҳоро истифода набурдем. ҳаракат мекунем дар бозии оянда ғолиб меоем. мо бисёртар дар хати ҳуҷум бозӣ кардем, аммо аз сабабе ки моментҳои худро истифода набурдем, бозиро мағлуб кардем. биёед акнун ба натиҷаи дигар бозиҳои даври даҳум таваҷҷӯҳ мекунем. пас аз бозиҳои даври даҳум дастаҳо дар ҷадвали лига якум дар чунин мавқеъҳо қарор доранд. бозиҳои даври 11 лигаи якум рӯзҳои 27 ва 28 август баргузор мешаванд. таваҷҷӯҳ кунед ба рӯйхати бозиҳо. ду бозии мавқуфгузоштаи даври шашуми чемпионати Тоҷикистон байни дастаҳои лигаи дуюм дар вилояти Хатлон дуир гардид. Арали ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ дар доираи ин давр бо Кӯшони ноҳияи Кӯшониён рақобат намуд. дидори дастаҳо дар варзишгоҳи марказии ноҳияи Абдурахмони Ҷомӣ баргузор гашт ки бозӣ бо ҳисоби 2-0 ба суди меҳмонон ба анҷом расид. ҳамчунин дастаи Сомони ноҳияи Данғара бо тими Мунки ноҳияи Ховалинг андари майдони рақобат шуд. охири дастаҳо бо ҳисоби калони 7-2 бар нафъи мезбонон ба анҷом расид. ду туби задашудаи Ҷаҳонгир Алиев дар бозии мактаби махсуси футбол Парвоз дар сафар бо дастаи Сипитамен ғалабаи сеюми дастаро таъмин намуд. Мастчоҳ дар майдони худ Шаҳристонро қабул намуда бо ҳисоби калони 5-2 ғолиб омад. дар ин бозӣ Салоҳиддин Одиназода хетрик анҷом дод. дастаи Пахтакор низ дар майдони худ бар мактаби махсуси футбол бо ҳисоби 4-2 ғолиб омад. Футболбозони Зарафшон дар сафар бозиро бо Суғдиён мусовӣ 1-1 ба охир расониданд. бозӣ байни дастаҳои Ашт ва Металлург бо ҳисоби калони 7-2 ба фоидаи соҳибони майдон ба охир расид.
бинандагони гиромӣ, дар ҳамин ҷо барномаи навбатии фатҳ ба анҷом мерасад. То ҳафтаи дигар хайр, сеҳатманду пирӯз бошед.